Тарзи регистрация аз сайт. Барои чӣ аз сайт, ҳозир бо мефаҳмонам. Так, любой поисковик ба даромада, Google ё ки Яндекс, чизе доред, Фаберлик менависем, и официальный сайт дар қатори якум мебарояд. И вот асосаш мана faberlic.com, да, домени com қатъин, то есть международный. Мана инҷа сайташ ки кушода шуд, аз тарафи рост одамча ки зер кардем, авторизация мешавем, то есть логину ключамона нависта дохил шуданамон дар кор. Ҳар кас аз худаша менависад. Дальше боз одамча зер мекуниму дар ин меню «Моя структура» зер мекунем. Охирон одама намедонем, ки барои ҳамин поён мефуроиму «Расширенный поиск» зер мекунем. Фақат гуфтанд, ки веткаи Наврӯзова. Дар инҷа вид отчёта интихоб мекунем «Вся структура». Сатри фамилия ба менависем Наврӯзова. Наврӯзова, как бы веткашон ҳасту, лекин охирон одамаш ки буданаш намедонем. «Применить фильтр», Наврӯзова Фарзона гуфтанд. Так, мана Наврӯзова Фарзона ёфтем и мана стрелкачая зер мекунем. Мана и ҳам хел таги ба так одамоша нишон дода мебараваду охирон одамаша меёбем. То есть охирон одама ки зер кардем, а тагаш дига ягон номи фамилия ҳеҷ кас набаромад, значит, вай охирон одам аст. Ман таги Саматова ба охирон одам стрелкача зер кардам, ҳеҷ ки набуд, значит, охирон Саматова. Регистрационный номерша копировать кардаму медароем «Регистрация». Дар инҷа логини ман навистагӣ, ман ба дар кор, ки таги Саматова баравад, ва копировать кардагӣ логина вставить мекунам. Ана ҳозир данныеош мебурод. Мана фамилия ки зер кардам, болба фамилияш Саматова Севара буромад. Акнун фамилия, имя, дата, ҷое ки мана хеле ситорачаҳои сурх дорад, онҷоя пур карданаш ҳатмист. Менависем дата рождения. Аввал сар мекунем, сола интихоб мекунем. Ин пайи ҳамин қоидааш ҳамин, ки аввал сол, потом моҳашро интихоб мекунем, баъд рӯзашро аз календар зер мекунем. Пол женский, ва дар ин ҷо мо номери телефон, ки номери телефони мо нол қатъи сар мешавад, бояд ҳатман аз сайт регистрация кунем, чунки аз приложение агар мо нол қатъи регистрация кунем, сообщение намеравад. Вот номери телефонам менависаму и копировать мекунам, заодно гирифта як бора ҳаминҷа копировать. Ҳозир мефаҳмонам, барои чӣ. Так, адрес инҷа ҳар менависем, номи ноҳияша обязательно, да, Спитамен буромад, интихоб кардам. Дом, дидед, ситорача дорад, значит, инҷа пур кардан дар кор. Хона 108. Ана инҷа кодовое слово ҳаст, дидед, ситорачаам дорад инҷа, значит, инҷаам пур кардан дар кор. Анамо номери телефони копировать кардагима ҳаминҷа вставить мекунаму «Сохранить» зер мекунем. Саҳифаи дигариба мегузаронад. Инҷа как бы проверочный, да, проверка мекунем. Агар дуруст бошад ҳамааш, то поён фуромада «Сохранить» зер мекунем. Агар ягон ҷо хатогӣ кардагӣ бошем, мана инҷа бо кнопкаи «Назад» аст, «Назад» зер карда ислоҳ мекунем. Мо ба уже «Сохранить» кардан дар кор. «Сохранить» ки кардем, регистрацияи мо мегузарад. Манам прошла успешно гуфта. Ва дар инҷа мо бояд ключа нависем, ключе ки смс рафта шудааст барои подтвердить кардани номери телефон.